барои бренд шудан шумо фақат болои сифат кор кардантун дар кору система сохтантун барои бренд шудан ҷиддӣ ҳамин чи нишонае ки ҳамин илми бизнес нарасида истодааст. Агар илми бизнес бақувват бошад ҳамон чи беҳтар шудан мегирад. Мана нигоҳ кунед 10 сол пеш дом месохтанд, домҳо чӣ хел буданд. Ҳозир дом месозанд, нигоҳ кунам домсозои мо уже домсоза ёд гирифтагӣ, домҳои хушрӯ сохтагӣ, хол дига, лифтҳои нағз, мебинед ин хел дига, худи коридорҳои зебо, баланди хушрӯ, фасадҳо дига. 10 сол пеш ин хел набуд. И барои он аст ки охи як биное ки месозанд устод ба назари ман мисли як корхона то охир ҳаётшон ба онҳо хизмат мерасонад. Пули лифтам мегиранд, пули намедонам хизматрасониҳои дигарам мегиранд, пули парковка. ҳамон чиз сохтан дар кор ки халқ истифода бараду тез вайрон нашад. Вай бесифат бошад, тез шикаста равад, вайрон шавад ва хизмат бо мушкилӣ меафтад. Хоб бубинед шумо дар як навор дар мавриди дуздӣ аз корхона гуфтем дар он ҷое ки кор мекунед дуздӣ накунед, пули ҳаром нагирин.